салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 24 феврал тақдим мекунем. дар душанбе як ҷавонзан барои баъд гуфтаи додгоҳ иштирокаш дар ҷангҳои Сурия ба 13 соли зиндон маҳкум шуд. ин нахустин ҳодисаи маҳкумияти зани тоҷик барои ширкат дар ҷангҳои хориҷӣ аст ки ба матбуот маълум шудааст. ин зан Зарина Сардорова сокини 34-солаи шаҳри Душанбе ва модари 2 фарзанд буда, мақомот ӯро дар даъвати сокинон ба ҷиҳод тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам айбдор мекунад. рӯзи 24 феврал додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт гуфт ки муҳлати ҷазоро Сардорова дар зиндони низомаш умумӣ пушти сар хоҳад кард. тафтишот гуфт оғози соли 2015 Сардорова гӯё тавассути ғозионтепаи Туркия ба Сурия рафта 8 моҳ дар минтақаи дайруззори он кишвар ҳузур доштааст. баъди бомборон шудани ин минтақа Зарина Сардорова худро бо $600 ки дар ҷайбаш дошт то Туркия расонда ва сипас аз он ҷо бо ёрии наздиконаш ба Душанбе баргаштааст. дар додгоҳ Сардорова худро қисман гунаҳгор эътироф кардааст, дар ҳоле ки тафтишот ӯро ҳамчунин ба бисёр ҳамсарӣ айбдор карда буд. хешовандонаш мегӯянд ин зан аз ҳарду шавҳараш талоқ гирифтааст. Зарина Сардорова моҳи октябри соли гузашта дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе баъди бозгашти ихтиёрӣ аз Сурия боздошт шуд. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд беш аз 1000 шаҳрванди Тоҷикистон барои иштирок дар ҷангҳои ховари миёна ба Ироқу Сурия рафтанд. дар баъзе манотиқи Тоҷикистон маҳдудияти интиқоли барқ аз байн бурда шуд. аз ҷумла сокинони ноҳияҳои Ёвон, Ашт, Ғончӣ ва Исфара гуфтанд ки шаби гузашта пурра бо барқ таъмин буданд. айни замон дар нуқоти ҷудогонаи вилояти Хатлон ва чанд ноҳияи вилояти Сухт шабонарӯзи гузашта ҳамагӣ 19 соат барқ дарёфт карданд. мақомоти ширкати барқи тоҷик рӯзи 24 феврал дар суҳбат бо радиои озодӣ хабари лағви пурраи маҳдудияти барқрасонӣ дар саросари кишварро таъид ва ё рад накарданд, аммо масъулони ин ширкат рӯзи 19 феврал гуфта буданд ки имкон дорад ҳафтаи оянда маҳдудияти интиқоли нерӯи барқ ба таври комил аз байн бардошта шавад. лимит ё маҳдудияти интиқоли нерӯи барқ ҳамасола дар фасли тирамоҳ зимистон аз моҳи октябр то апрел ба сабаби камбуди тавлиди нерӯи барқ ҷорӣ мешавад. муовини аввали раиси бонки миллӣ Ҷамолиддин Нуралиев гуфтааст, Тоҷикистон хостори дарёфти ним миллиард кӯмаки сандуқи байналмилалӣ пул аст. дар ин бора рӯзи 24 феврал нашрияи Financial Times чопи Бритониё дар матлабе бо номи Тоҷикистон ва сандуқи байналмилалии пул масъалаи кӯмакҳои молиро музокира доранд хабар дод. Ҷамолиддин Нуралиев дар мусоҳиба бо Financial Times гуфтааст, сандуқи байналмилалии пул метавонад ба Тоҷикистон аз тариқи қарзҳои дарозмуддаташ дар ҳаҷми $1 миллиард кӯмак кунад. ӯ гуфтааст ҷониби Тоҷикистон дар марҳилаи гуфтугӯ бо сандуқ қарор дорад. як манбаи озодӣ дар бонки миллӣ рӯзи 24 феврал гуфт, музокираҳои муқаддамотӣ ба хотири ҷалби ёриҳои молии сандуқи байналмилалии пул ҷараён дорад ва ин мавзӯъ дар ҷараёни сафари ахири ҳайати ин ниҳоди молӣ ба Душанбе низ дар миён гузошта шуд. сарбози руси муттаҳам бо ҳамла ба ронандаи тоҷик дар шаҳри Қӯрғонтепа дар бемористони бемориҳои рӯҳии Екатеринбурги Русия бистарӣ шудааст. як манбаи наздик ба пойгоҳи ҳарбии Русия рӯзи 24 феврал ба озодӣ гуфт, Дмитрий Толстой, сарбози пойгоҳи 201 Русия дар Тоҷикистон ки барои бо 30 зарби корт маҷрӯҳ кардани ронандаи такси Тоҳир Султонов муттаҳам мешавад, аз Русия ба Тоҷикистон оварда намешавад. бино ба хулосаи табибон, вазиравонии Толстой бад буда ӯ дар ҳолати бехудӣ ба Тоҳир Султонов ҳамла кардааст. ин манбаъ илова кардааст ки Толстой давраҳои табобатиро дар Екатеринбург паси сар карда ба эҳтимоли зиёд аз ҷавобгарӣ низ озод мешавад. Дмитрий Толстой, сарбози пойгоҳи 201 Русия дар Қӯрғонтепа рӯзи 21 августи соли гузашта ба сару гардан ва пою шиками Тоҳир Султонов 30 корт задааст. Тоҳир Султонов ба бемории рӯҳӣ ин сарбози рус бовар надорад. ӯ мегӯяд ки аз болои ин қарор ба додгоҳ муроҷиат мекунад ва бо истифода аз ниҳодҳои ҳуқуқӣ онро ба чолиш мекашад. Иттиҳодияи Аврупо дар як баёния аз боздошти тарафдорони ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ ва вакилони мудофеъ изҳори нигаронии амиқ карда аз ҳукумати ин кишвар хостааст ки муҳокимаи шаффофу одилонаи парвандаҳои онҳоро таъмин кунад. изҳороти вижа бо номи баёнияи Иттиҳодияи Аврупо дар бораи мурофиаи ҷиноии аъзои ҳизби наҳзати исломӣ дар Тоҷикистон ҳокист ки амиқан нигарони вокуниши ҳукумати Тоҷикистон ба хушунатҳои моҳи сентябри соли гузашта ва талошаш барои масъули он ҳаводис кардани ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон боқӣ мемонад.
иттиҳодияи Аврупо аз мақомоти тоҷик баргузории муҳокимаҳои одилонаи аъзои ҳизб ва ҳам вакилони мудофиаи онҳо бузург Меҳрёров, Нодира Додоҷонова ва Нуриддин Маҳкамовро тақозо кардааст. Ин баёния рӯзи 18 феврал, як рӯз баъд аз анҷоми иҷлосияи навбатии шӯрои ҳамкории Иттиҳодияи Аврупо ва Тоҷикистон дар шаҳри Брюссел нашр шуда танҳо имрӯз дастраси радиои озодӣ шуд. Баъди анҷоми нишасти Брюссел, Сироҷиддин Аслов, вазири хориҷаи Тоҷикистон, дар посух ба ин нигарониҳо гуфта буд, ки ҳамкорони аврупоӣ бояд вазъи Тоҷикистонро дарк кунанд. ин кишвар дар рӯбарои таҳдидҳои экстремизму терроризми ҷаҳонӣ қарор дорад ва дар ҳодисаҳои моҳи сентябр террористон мехостанд табаддулот кунанд, гуфтааст вазир. ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоии фейсбук, одноклассники ва твиттер пайдо кунед.